салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 23 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. имрӯз дар Тоҷикистон 22-юмин солгарди таъсиси артиши миллиро таҷлил карданд. дар суханронии худ ба ин муносибат дирӯз Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, хостори бунёди як артиши замонавӣ ба хотири муқобила бо таҳдидҳои муосир шуд. артиши 16 000 нафараи Тоҷикистон танҳо армияи соҳиби таҷрибаи ҷангӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ бо силоҳу лавозимоти фарсудаву кӯҳна муҷаҳҳаз аст. рӯзи 23 феврал иди артиши миллиро дар тамоми муассисаҳои низомии кишвар таҷлил карданд. дар маросими идонаи қисми низомие дар канораҳои Душанбе ки бо ширкати ҳайати азими соҳибкорон, ҳунармандон ва мақомот баргузор шуд, ба гуфтаи ҳамкори мо Ганҷинаи Ганҷ ба сарбозон имкони мулоқот бо хешу азизонашон фароҳам оварда шуд. تیاری دیدیم برای چورابینی بعدی مقصد شما اومد. рӯзи якшанбе 1 март дар Тоҷикистон интихоботи парлумонӣ баргузор мешавад. дар ин интихобот 8 ҳизби сиёсӣ мубориза мебаранд. то ҳол аксариятро дар парлумонӣ иборат аз 63 курсӣ аъзои ҳизби ҳокими халқии демократӣ ташкил медиҳанд. дар остонаи интихобот тирамоҳи порсол яке аз муҳимтарин вазифаҳо дар раёсати ин ҳизби ба раҳбарии президент Эмомалӣ Раҳмон, муовини аввали раиси ҳизб дигар шуд. собиқи ёвари президент Саидмурод Фаттоҳзода ба ин вазифа омад ва масъулияти аслии омодашавӣ ба интихоботро ба дӯш гирифт. дар шаҳри Кӯлоб Ҷавҳаршоҳ, бародари Қурбони Чолов, фармондеҳи пешини фронти халқӣ бо гумони нигаҳдорӣ ва қочоқи маводи мухаддир боздошт шуд. ин моли мамнӯъ дар манзили Ҷавҳаршоҳ Чолов ошкор шудааст. Ҷавҳаршоҳ Чолови 45 сола ба ҳангоми боздошт бекор буда охирин бор 3 сол пеш дастгир шуда буд. худи Қурбони Чолов, фармондеҳи маъруфи фронти халқӣ дар солҳои ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон, ноябри соли гузашта дар синни 54 аз олам чашм пӯшид. солҳои охир нуфузи ин хонаводаи ба истилоҳ боевико коҳиш ёфта, 2 нафарашон даргузашта, 4 нафарашон бо гумони даст задан ба ҷиноят боздошт шуданд. баъди асорати 105 рӯза ба Тоҷикистон, парастори тоҷик Гулрухсор Рофиева баргашт. ӯро субҳи шанбе 21 феврал дар Душанбе хешовандону намояндагони мақомот пешвоз гирифтанд. дар суҳбат бо хабарнигори озодӣ Гулрухсор Рофиеваи 36 сола гуфт дигар намехоҳад ба Яман баргардад. шукр мекунам ки ба ватани азизи худ расидам, ба назди палдару модарам, ба назди фарзандонам. ин корманди тибби хориҷиро бо ҳадафи аз зиндон озод кардани марде як қабилаи яманӣ охири моҳи октябри соли 2014 гаравгон гирифта буд. рӯзи бозгашташ ба Душанбе хонум Гулрухсор ба самти зодгоҳаш Панҷакент ҳаракат кард ва иттифоқан дар гузаргоҳи майхӯра шоҳиди як сониҳаи автомобилӣ шуд. хонум Рофиева ҳамун лаҳза танҳо корманди тиб буд ки ба кӯмаки марди маҷрӯҳ шуда шитофт. дар Душанбе шоми якшанбе озмуни таронаҳои Тамоshow Awards натиҷагирӣ шуд. дар ин маросим овозхонҳои қадрдонӣ шуданд ки сурудҳояшонро шумори зиёди ҳаводорон тамошо карданд. дар садри ин феҳраст таронаборони меҳрнигори Рустам бо 5 миллион тамошобин дар як сол қарор гирифт. дар Тамоshow Awards ба ҳунармандони маъруф Ҷорабеки Мурод ва Сурайё Қосимова барои саҳми арзандаашон дар фарҳанги миллӣ ҷоизаи вижа супурда шуд. як сюрпризи дигар иҷрои таронаи мазҳабии Муҳаммад аз ҷониби Фарзонаи Хуршед шуд ки гуфт дар ин охирҳо майл ба иҷрои оҳангҳои динӣ. ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳамзаминаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.